салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бардорӣ. Ман ҳастам бо шумо доктор Беҳроз, ҳамеша таҳсият хонавод бошед. Шимкасморо дидед? Ин барои шумо ай, ин барои худат ай. Тамошобини ман, ин мана барои худ ай. Метро подписаться кун, лайк бизан. Ҳар одаме ки ай билет мехарам, касоне ки успех мекунанд билет мехарам, 100 пар шимкасмо, як пар шимкасмо падарка. Ва 2300 дона ин дору барои фарбешавӣ, барои бақувват шудан, барои мӯи сар нарехтан, барои мӯи сар сафед нашудан. Ин дору 2300 дона ва 2300 дона кроссовки падарка, от души просто падарка. Кроссовки. Бародарон азиз, илтимос дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем. Ман ятай мехарем, билет кардаги ҳастам 2300 дона барои бунёди балисамо. Балисамо рост гап муддати 1 сол зиёд мешавад ки ман сол ҳаминҷоро гирифтаги ҳастам, вале аз сабаби ки масалан маблағ надоштанам, ман сол ҳаминҷоро натонистам ба истифода бурда. Барои бениҳоят маблағ бисёр меравад. Ва ҳозир бошад дар метро Люблино беморонро қабул карда шудем. Бародарон мебиёнд сол хай расход мекунанд. Барои ки расход накунем, дӯстони азиз, билетро бихарем, илтимос бихарида мо худмон мисол намҷорам, вақте ки омадем мисол бепул хидмат кунам. 2300 дона вақте ки хариди табобатот бепул мешавад. Ин дору барои бақувват шудан, барои бақувват шудан хеле мишти масса мегирем, хеле бақувват мешавад. Ман ин дору хеле истифода мебарам. Дору бениҳоят доруи бақувват. ин дору ман ростга мефурӯшам, вале ин нарх қимат ай, вале барои ки масалан бунёди балисан тамоми корои чизе ки дорам ҳаминро фурӯхтам, кӯшиш кардам ҳамин дастгирӣ кунам, ҳамин чиза барои беморони худам. Ба номи Худо қасам мехӯрам, қасам ба номи Худо қасам. Подписчик ман бихар, ягон залала мебинӣ, фоида мебинӣ. Наоборот, иншоалло ман ки ҳамин бачаам мусулмон бача ки ҳастам, барои беҳбудӣ, барои саломатии худат кӯшиш кардам ки кӯмак кунам. Карта бо номи Беҳроз Маҳмаҷонист 2000 рубл мехаред, иншоалло ки ҳам хел мебиёд, хизматам мекунем. Барои ки агар дида бошед видеое ки масалан охирон мондам, бародар даст задагӣ буданд, бениҳоят дар ҳолати вазнӣ қарор дошт, қарор дорад дар ҳолати вазнӣ. Вале мисол балиса мегуфтам, балиса ки масалан точкаи худро нигоҳш кунам. Хай мисол ҳар як кадоми мо коркунӣ омада гастем. Вале кас ман духтурат, ман ҳамаи операсияро карда метавонам, рости гап. Шояд як хелода мисол смешно бошад, на самом деле омадем ҳамаи операсияро омӯхтем, ёд гирифтем, на самом деле ҳамаи операсияро ҳамаша метавонам кардан. Ва касоне ки мисол дида ки мисол сбор мекунем ба Ҳиндустон, ба дигар давлатҳо равона мекунем. Не бародарон, дастгирӣ кунем, кӯмак кунем. Мо иншоалло ҳама операсияро хидмат мекунем, шумо худтон ҳаловат мебаред. Ибн Сино айтоҷико буд, значит Ибн Синоро бо мо мебардорем, бо дар даври ин замонада мисол нишон медиҳем ки Ибн Сино ина набераҳои Ибн Сино аверак вера чи вера намедонам чи буд. Дӯстони азиз, илтимос бидунед дастгирӣ кунем. Касоне ки билет мехаранд, билет 2000 карта бо номи Беҳроз Маҳмаҷонист. Номери телефон Сбербанк аст, WhatsApp аст, дар онҷа чекша равона мекунем, номра ҳисоб мекунем. Касоне ки гирифтагӣ ҳастанд, чекша дар ман ном фамилия сохранида аст. Вақте ки омада табобатот бепул мешавад. Стоматологиярам мисол бепул мешавад. илтимос бародаро, дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. Ин ҳама чизо барои шумо, ин дору барои шумо, шимкасом барои шумо ва кроссовкиам барои шумо. Дӯстон, агар мисол справка дар кор бошад барои ҷои кор, барои намедонам, барои любой хел чиз дар кор бошад, метавонед ки занг бизанед, иншоалло любой намуд справка мекунем, тайёр мекунем, дасти мо мегирем ва ман ҳамаи кори ки кардам барои шумо кардам. Дӯстон, илтимос аз ҳаматон хоҳиш дорам. Ростга бо сабабҳои гуногун видео карда наметавонистам, лекин имрӯз аз ҳамин рӯз истифода мисол ман видеоро полностью период карда рафтам, мегӯяд бояд билет фурӯшам. Ман дигар ягон кори накардам, билет фурӯшам барои бародарон дастгирӣ кардам. Дар телефонам бисёр видео аст ки бародаро ёрдам кардаги, баъдаш мисол хай ҷои чиз аз дунё гузаштаги ҳастам, баъзе мисол дар ҳолати вазнӣ қарор дорам, ман видеоро пахш наметавонам, барои ки мисол канали ман барои одамои мефаҳмидаги ва одамое
حساب دستگیری میکنن. بدون خرید که دستگیری کنین این دورو برای شما دوروی اکولوژیست تازه خیلی جای فند فریبشنه تازه میتونی که سمیل بخری مثلا تا بخواد میشه و اگر تا دکتر برو بخواد میشه. شما کسوما بگیره اش بکنه که دیگه خیلی شانس دیگه نمیشه با برای توبات دیپل شو و سو تا دکتر دستگیری خیلی دیگون جو شاکی نبود نمیشه و غیر دیگه من دورین دستگیری کنین کمک کنین الله نگهبان باشه تنصیت خانه بود باشه همیشه و هیچ مال درد غم رو نبینین لیکن هر گونه زود بیمار میشه برای این بلیط رو خرید کنین الله نگهبان.